Чӣ хел, оё духтур мошин дорад? Оё мошини духтур чунин зебо буда метавонад? Дар радио ҳам мебаранд, мегӯянд, ки зани домулло Зиё ё ин ки Зуҳробону ё ки ман аз Нигинабону узр мехоҳам, барои ки шояд ихли ширкат вуҷуд надошт. Пас бояд чӣ кор кунӣ? Пас бояд ин набошад. Гапи ман якто: ба кор намеравӣ. Чӣ хел фаҳмидӣ? Хӯрокат ҳаст, пӯшокат ҳаст, ба ту чӣ намерасад? Барои тамошои мардҳо меравӣ. Паҳне ки духтар харибат буда. Ой, мана мардум мегӯянд, ки ин духтари маст овоз дод. Не, дар ман ҳар чизе ки хуб аст, ӯ хар аст, ҳар чизе ки хуб аст, ӯ хар аст, боз ҳам хар асту боз ҳам хар аст. Тамошобинони азиз, бахшиш, ки як дақиқа вақти пурқимати шуморо мегирам. Чӣ хеле ки мо тавсия медодем барои документотон тамом шидан, акай бахара и шаштум, ҳафтум рекламаи мо, ки бародаро реклама мекунем. Шукронаи худо, ки то ҳозир ягон шикоят нашида тарафи ака. И ака кӯшиш кард, ки ҳаррӯза ҳамин мардуме ки муроҷиат мекунад, граница бигзаронашон. Ина фурсат фаро расид, бидро ҳозир бинависша, ҳар рӯз пашти рейс дора. Ин ҳами шав тамошо кардаси, саҳар қати уже метавонӣ, ки бирай ҳуҷҷатота бигзаронӣ. Ногуфта намонад, ки ҳар як ҳуҷҷате ки намерасад, чӣ камбудие ки дора, иншоалло, ки акаи баха худаш бода бартона ёрдамтон мета. Бачаи чақчақияй, ҳамшаҳрии худмонай. Иншоаллоҳ, ки бародаре ба боварияй, аввалш Худованд, баъд димаш ба ҳами акаи баха сахт боварӣ дорем, ки бепадвадид мебара шуморо, граница мегзарона, меёра. Салом, тамошобинони азиз, салом, подписчикони канали Меҳробпуро. Инак бо фурсати муносиб дида ба дидор расид. Бо шумо ҳастам ман дар барнома Рустам Азимӣ. Нашри дуюми барномаи мо, ки барномаи мо унвон дорад «Ситорарез», Дурахшони Ортиқ ҳастанд, ҳамоне ки тарҷумон, актриса ва имрӯз ровии радиои имрӯз аст, меҳмони барнома гаштанд. Пеш аз ҳама, тамошобинони азиз, биёед, меҳмони барномаро ба барномаи «Ситорарез» хушомадед мегӯем. Хуш омадед. Саломат бошед. Ман аввалан салом мегӯм ба кулли подписчикони шумо, Рустамҷон, ба ҳаводорони барномаҳои шумо. Ва дуввум мегӯям, ки Рустамҷон суолро дар равакак аз таъмири хонаву аз қолину аз роҳаткурсиву дигару дигар шурӯъ карданд. Бояд бигӯям, ки беҳтарин толори мебел аст. Ҳар касе ки, ҳар зане ки мехоҳад, ки хонааш зебо бошад, пурнур бошад, пурҷило бошад, марҳамат, биёяд. Барои ман писанд омад, бовар кунед. Беҳтарин. Мо низ хурсанд шудем, ки шумо қадр карда меҳмони барномаи «Ситорарез» гаштед. Саломат бошед. Дурахшони азиз, фикр мекунам, ки шумо садои ошиқкунанда доред ва баъди тарҷумаи ин қадар киноҳои туркӣ сафи ошиқонатон ҳам зиёд ҳастанд. Бештар ба шумо чӣ пешниҳод мекунам? Бовар кунед, як суоле додед, ки ҳаётӣ аст ва намедонед чӣ хел посух гӯед. Бале, хуб, дигар оное ки ошиқ ҳастанд, дар бораи ишқ барои ман ҳарф мезананд, ман фикр мекунам, ки он нафаро пурра ошиқи ман буда наметавонанд. Он нафаро ошиқи филманд. Яъне бубинед, вақте ки филми Мулло Зиё тамоми ҷумҳуриро фаро мегирифт, ҳама дидан мекарданд, ҳама занҳо ба Зиё ошиқ мешуданд ва мардҳо бошанд ба Зуҳро. Бале, ва ман фикр мекунам, ки то имрӯз ҳатто дар радио ҳам мебаранд, мегӯянд, ки зани домулло Зиё ё ин ки Зуҳробону ё ки то ҳамсояҳоям одат кардану исми маро ёд гирифтанашон, мана мегуфтанд, ки апаи Зуҳробону, апаи Зуҳро, апаи Зуҳро. Беҳтарин. Дурахшони азиз, саволи дигар чунин аст: шумо ин қадар филмҳоро ба қавле садо додед, овоз додед. Миёни ин қадар филмҳои туркӣ кадомаш популярный шуданд, кадомҳояш? Филми Фарида. «Ҳикмати зиндагӣ». «Ҳикмати зиндагӣ», баъд Домулло Зиё «Калтакел» аст. Бале, ғайр аз ин? Боз «Духтари деҳотӣ» якам машҳур шуд, баъдан филм қатъ шуд. «Дар талоши сарват». «Дар талоши сарват», бале. Нурия, филми Нурия исмаш. Бале, «Ҳаргиз раҳо». «Ҳаргиз раҳо намекунам», ин филм. Дар кадом филме ки шумо садо додед, он популярный шуд? Бале, бо гуфти гапҳо машҳур мешавад, мардум дӯст медоранд. Ва ман намегӯям, ки фақат ман. Он ҷо ҳастанд ҳунармандҳое, ки масалан воқеан онҳо ҳам ҳаводори худашона доранд, тамошо мекунанд мардум. Беҳтарин. Ҳарду дар нақш ровии радио ҳастем. Тамошобин аз мо интизор аст, ки кадомамон талаффузи зур дорем, кадомамон суханҳои хуб дорем, кадомамон барномаи ҷолиб дорем. Шурӯъ мекунем аз шумо ва баъдан ман. Мавзӯъ чи аст? Мавзӯъ бигзор олами ҳайвонот бошад. Маълумоти тоза шумо дар бораи хар диҳед, ман низ маълумот медиҳам ҳамчун ровӣ. Кани, кадомамон беҳтар? Фикр мекунам, шумо мебаред. На, чунин бовар накунед. Шурӯъ мекунем. Биёед, аввал шумо. Ман? Шумо доно ҳастед. Аввал ман чизе ки гӯям, баъдан ҳар чизе ки мана гуфтам, шумо мегӯед. Не, ман ё ин ки баъдан илова мекунед, дар бораи дигар ҳайвон мегӯед. Шарт чунин аст, агар ман дар бораи хар гӯям. Майлаш. Салом, салом ва бозам салом ба кулли сомиён, ба он нафарон, ки тоза ба барномаи мо пайваст шуданд. Дӯстони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо мавзӯи беҳтарин аст. Мавзӯъ, мавзӯе, ки баъзе аз нафарҳо, баъзе аз ҷавонҳо ҳамин ҳоло дӯст медоранд ва зиёд ин калимаро дар байни худашон истифода мебаранд. Бо гуфти гапҳо, ин калима хеле миёни онҳо машҳур аст ва ҳар касе ки ин калимаро истифода кунад, ӯ яъне сухандон аст. Яъне медонед, ин ҳайвон кадом ҳайвон аст? Ин ҳайвон ном дорад хар. Хар. Ва бубинед, агар як духтарро дар кӯча бубинанд, ки бисёр зебо бошад, мегӯянд: «Паҳне ки духтар хари бад буда». Хуб, агар ягон бигӯӣ, ки хуб, хонаи ман чӣ хеле аст, андоми ман, либоси ман чӣ хеле аст, дарҳол ҷавоб мегӯянд, ки не, ки ба худо хари бад. Хуб, дӯсти азиз, бубинед, ки хар инқадар дар замони кунунӣ машҳур шудааст, ки ҳатто ҳар чизе ки хуб аст, ӯ хар аст, ҳар чизе ки хуб аст, ӯ хар аст, боз ҳам хар асту боз ҳам хар аст. Ман намедонам, дар таърих, дар навиштаҷотҳо, дар шоирҳо, дар шеъру ғазалҳо шоиро инқадар хари бечораро, инқадар бечораву камбағалу нодору, инқадар канизу фақиру фуқаро васф мекарданд. Вале бубинед, бо гузашти вақт чӣ шудааст, ки хар инқадар боло шудааст ва ҳайвонҳое, ки инқадар зебо буданд, онҳо паст шуданд. Шумо оё фикр мекунед, ки имрӯз капкро ё ки зебоии булбулу капкро касе мегӯяд? Дар бораи онҳо касе гап мезанад? Не, албатта, ки ҳама хар, хар, хар ва боз хар мегӯяд. Агар хоҳед, ман соатҳо гап задан мегирам. Агар ман накунед, боз гап занам, боз гап занам. Кифоя. Фикр мекунам, ки хеле ҳам олӣ буд, ки шумо дар бораи ҷонвар, яъне хар, маълумот додед. Ташаккури зиёд, ки шумо балад ҳастед. Ман низ гап занам. Бале, чӣ? Хирс. Оҳо. Ҷураи хирс. Салом, дӯстони азиз, салом, ҳамеша шунавандаи азизи мо. Инак барномаи ҳайвонотро пешкаши шумо мегардонем. Меҳмони барномаи мо хирс. Хирсро бошад дарозии гӯшҳояш 1 метру чанд сантиметр, аммо дарозии думаш бошад 1 метр аст. Хар каллааш бошад 2 сантиметр аст. Хар зимистонро хар гафтем. Дар бораи хирс. Хирс дар куҷо дум дорад, дар куҷо гӯш? Девон, кадом хирс дум дораду, кадомаш гӯши дароз дораду? Хирсҳои кӯҳҳои мо дум доранд. Хирсҳои кӯҳҳои шумо ба хар монанданд. Дарозии думаш. Дар ин бозӣ ман бой додам ва мегузарем ба қисмати дигари барнома. Дурахшон, рӯз ба рӯз шукуфта истодаед. Мабодо ошиқ нашуда бошед? Хуш, бигӯед, кист он нафар, ки шуморо ин қадар ҳам тавонистааст, ки зеботар Шумо гардонад? фикр мекунед, ки барои ман ким, кадом мард пул медиҳад ва ман аз ҳисоби он зебо мешавам, не? Зебогии шуморо мебинам, гӯё ки манижаи давлат дар рӯбарӯи ман шикаста Манижаи бошад. давлатро барои ман кошонаи чӣ бигӯям, Шаҳзодабону офариданд. Саломат бошед. Салони Шаҳзодабону дасташ дард накунад. Беҳтарин салоне, ки айни ҳол дурахшони моро зебову ҷавонтару хушгилтар гардониданд, ин кошонаи ҳусни Кошонаи ҳусни Шаҳзода мебошад. Яъне шумо ошиқ нашудаед? Медонед, дар бораи ишқ чӣ бигӯям? Ё шояд ҳанӯз ишқро намедонам, ки чист, ё ҳанӯз ошиқ нашудам, ё ки намедонам, ки ишқаш чист. Шурӯъ мекунем ва ман фикр мекунам, ки дурахшон дар ин шарт ҳам бой намедиҳад. Марҳамат, як порча аз ҳамон филмҳое, ки шумо аллакай овоз додаед, дар ёдатон монда бошад. Лола, қаҳрамони ман, духтари сархуш. Ҳамон ҳолат, ҳамон замоне ки ман овоз додам, Лола сархуш буд ва ин барои ман як каҷгашти нав дар дубляж буд. Духтари маст, майзадаро овоз додам. Лола мегӯяд, ки: «Духтур, мегуфтед, ки музди маоши духтур чанд аст? Чӣ хел? Оё духтур мошин дорад? Оё мошини духтур чунин зебо буда метавонад?» Баъд: «Не, не, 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 исто, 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 ман гарм шудам, тугмаамро мекушоям». Тугмаашро мекушояд ва: «Бачаки хушрӯ, ман мехоҳам ба болои мошин бароям». Болои мошин мебарояд. Баъд мегӯяд: «Эҳеҳеҳей, Истанбул, ман туро дӯст медорам». Бачак чӣ қадар хуш мекунад: «Эй ҷавони зебо, ту ҳам метавонӣ бароӣ». Хуб, ба чӣ хел гӯям, ба як кайфият. Вақте ки ман филмҳои онҳоро мебинам ва бозии ҳунармандҳоро, озодишона, ҳайрон мешавам, ки ин озодӣ, қаҳрашон наояд ҳунармандои мора, ин озодӣ дар мо нест, ин озодӣ дар мо нест. Вақте ки инсон ҳунарпеша мешавад, Озодии синамоӣ. Озодии синамо, бояд куллан аз ҳама чиз озод бошад. Мардум дар бораи ту чӣ мегӯянд, ту чира боз, ин вазифаи ҷоноҷони ту аст. Ҳеҷ гоҳ ман бо мастро овоз додан, ин маънии она надорад, ки ман сархушам ё ки ман дар сархуш, ой, мана мардум баъди сархуша бозӣ карданам чӣ мегӯянд, ой, мана мардум мегӯянд, ки ин духтари маста овоз дод. Не, дар ман чунин нест. Зане ки девонаро бозӣ мекунад, актриса, ҳунарпеша, чунонам нохунои орову торо дода шуда дорад, чунонам дароз маникюрҳои хушрӯ дорад, лабҳои ботекс. Дастонаша дар девор мемонад, маникюру педикюр кардаги, ҳамаи ҷо краскаҳои хушрӯ, мегӯӣ, ки нава салон баромадааст. Баъд манам хуб тамошо кардаму ба коргардон суол додам, гуфтам, ки дар солҳои ҷанг, вақте ки дар берун нотинҷӣ аст, нооромӣ аст, дар берун ду кӯдак барои нон меҷанганд, чӣ хел шуд, ки девонаҳое, ки шумо дар филматон ҷой додед, дастошон маникюр кардагӣ? Ина чӣ хел фаҳмем? И чӣ хел ки девона ақлаш ба чизҳои дигар намерасидасту, лекин ба лаки нохунаш мерасидааст? Чӣ хел девона метавонад, ки нохунаша ранг кунад? Вақте ки магазин кор намекард, мағозаҳо кор намекард, нон набуд, вақте ки либос набуд, вақте ки мактаб набуд, нотинҷию оромӣ буд, чӣ хеле маникюр аз куҷо ба нохуни ин девона пайдо шуд? Барои анамин эҳтиром намекунам, ба он хотир ки чизҳои ҷузъира дар филмҳои мо эътибор ба эътибор намегиранд. Яъне ман агар дар замони асри 19 гап занам, коргардони мо ман ин оби чашмаро меораду мемонад. Ин аллакай нодуруст аст, дӯстои азиз. Дар асри 19 ҳеҷ кадом як бакалашкаву ихели обу ихели ширкат вуҷуд надошт. Пас бояд чӣ кор кунӣ? Пас бояд ин набошад, пас бояд ман ин дар кадри ту набошад. Телефон набуд, бояд набошад. Давлате, ки шумо дӯст медоред? Давлате, ки ман дӯст медорам? Ман ҳеҷ кадом давлатро ба ҷуз давлати худам дӯст намедорам. Ман дар зиёда давлатҳо будам, шаш давлати дунё. Дар 21 солагиам аллакай ман шаш давлати дунёро аз ҳисоби падарам. Ба куҷоҳо? Зиёда ҷойҳо: Малайзия, Қазоқистон, Ҳиндустон, Ӯзбекистон ва чанд давлати дигар. Бале, будам, сафар кардам бо маблағгузории махсусан худи падарам, бо маблағгузории ягон каси дигар нест. Ассалому алайкум, модарон ва хоҳарони азиз! Мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар компанияи Фаберлик, кори беҳтарин, компания беҳтарин барои занҳо, барои он ки ин компания ба мо имконияти калон медиҳад, ки дар хона нишаста соҳиби маошҳои хуб гардем, аз назди фарзандомон дур нашуда. Духтар, ягон ҷои мушкилиш нест, ҳамааш бепул, омӯзишҳо, номнависшунааш ҳамааш бепул. Ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро худам хубтар ба шумо мефаҳмонам. Ба шумо фақат телефони ба интернет пайваст лозим асту хоҳиши пулкор кардан. Ташаккури зиёд ба диққататон. Садои бисёр ҳам ширадор доред. Ман фикр мекунам, ки агар дар барномаи мо як лаҳза суруд нахонед, зиқ мешавем. Суруд хонам? Бале, чун шумо ровӣ ҳастед, бояд ровиён ҳамакора бошанд. Чӣ хеле ки ман ҳамакора, фикр мекунам, шумо низ Шумо ҳам суруд хондед? Не, ман аллакай ин панҷум суруде, ки ман, масалан, дар рекламаҳо, дар роликҳои тарғиботӣ зиёд суруд мехонам, хондам, мехонам не, зиёд суруд хондам, валекин суруде ки Чӣ мешавад, ки аз дилхоҳ сароянда сароед, садои шуморо муҳим мошунавем. Хуб, ман аз Нигинабону узр мехоҳам, барои ки шояд куҷояш иштибоҳ мехӯрам. Ман овозхон нестам, ба ҳар ҳол дар филм ки ҷой додем, ба ҳамин хотир ман месарам. Якам ин суруд барои ман вазнин аст, ман медонам, ин махсусан барои худи Нигина навишта шудааст. Як назар сайру тамошо шаҳри Хуҷандам биё, дидани айнию зарафшони дилбандам биё. Як назар сайру тамошо шаҳри Хуҷандам биё, дидани айнию зарафшони дилбандам биё. Панҷакенти ман диёри шоирони номдор, бар гулистони ҳамеша сабзу гулрангам биё, бар гулистони ҳамеша сабзу гулрангам биё. Аҳсан, ташаккур мегӯем барои як садои дилнишин. Сароянда мешудед, хубтар буд. Ва мегузарем ба шарти дигари барнома. Таронаи ғам сароед. Ҳарду яктогӣ аз дарди дили мардум тарона месароем. Гаҳе ту қаҳри ману, гаҳе ту бо ман оштӣ, гаҳе маро ту зинда кардеву гаҳе ту куштӣ, гаҳе ба бӯса бар лабам ҳазор лола киштӣ, гаҳе маро ту аз беҳишти ишқи худ беҳиштӣ. Маро на бо ту гилаву маро на бо ту ҳеҷ хашм, ки ман муҳаббати туро чашидам ба оби чашм, ба оби чашм. Шаби сиёҳи мӯи ман сафед шуд аз барои ту, бубин чӣ хушбаҳо бидодам ба ишқи бебаҳои ту, бебаҳои ту. Ман даст боло мекунам ба маҳорати Дурахшон ва шарти охирини мо ин нақшофарӣ аст. Ҳарду нақш мебозем. Ман дар роли шавҳари гандаву ҷоҳил, шумо дар роли ҳамсари коргар. Ва як субҳ мехезеду ба кор рафтанӣ мешавед, аммо шавҳари ҷоҳилатон шуморо намегузорад. Он вақт бояд мардум сухани шуморо шунаванд, ки дар ҷавоб чӣ мегӯед. Аз ҳамин соат дигар кор пор нест. Гапи ман якто, ба кор намеравӣ. Чӣ хел фаҳмидӣ? Хӯрокат ҳаст, пӯшокат ҳаст, ба ту чӣ намерасад? Барои тамошои мардҳо меравӣ? Ҳа, ман туя фаҳмидам. Ягон ҷо намеравӣ. Дар анами хона зиндон шуда пусида меравӣ. Майлаш, мардакҷон, хуб шудааст. Чизе ки шумо гӯед, ҳамон мешавад. Яъне шумо ба кор намеравед имрӯз? Намеравам. Беҳтарин. Мазза карда хона мешинам. Ҳамита занак кӣ дорад? Болои анами роҳат курсӣ ба мазза карда почакама, болои ин почакам ба монда як сатилча семечка хӯрда мазза карда мешинам. Яъне ту аз рӯи худнамоӣ намеравӣ, а? Не, ман намехоҳам кор рафтан. Ани хел занҳои ҷосус ба мардҳо лозим ҳастанд, ки дилашро ёбаду нашиканаду ҳардам ӯро ба дод намеорад. Аҳсан мегӯем ба Дурахшон, ки аз баҳри кор мегузараду сухани шавҳарро ба замин намед. Ҳар касе шуморо мегирад, хушбахт мешавад. Хушбахт мешавад воқеан. Ташаккур, Дурахшони азиз, ки барои мо фурсат ҷудо кардед, вақт ҷудо кардед, меҳмони барномаи мо шудед. Ногуфта намонад, ки суҳбати мо дар толори мебели Сунлайт баргузор гардид ва Дурахшони азизро бори дигар ба ин ҷо хушомадед мегӯем. Чӣ гуфтан мехоҳед? Саломат бошед, дӯстои азиз. Ташаккур мегӯям, ки диққат кардед, зеҳн додед ва моро тамошо кардед. Агар ягон саҳву хатое бошад, бона аз шумо узр мепурсанд, бубахшед. Зиндаву саломат бошед то барномаҳои минбаъда. Хайр.